45 мақомоти давлатӣ ба е-ҳукумати ҷӣ пайваст шуданд бо мақсади рушди ҳукумати электронӣ ва таъмини шаффофият дар хизматрасониҳои давлатӣ. Портали ягонаи давлатӣ е-ҳукумати ҷӣ ҳамчун инфраструктури ягонаи шабакавӣ, иттилоотию коммуникатсионӣ фаъолият мекунад. Айни замон сомонаҳои 45 мақомоти давлатӣ ба ин платформа пайваст карда шуданд. Дар ин бора Хуршед Мирзо, директори агентии инноватсия ва технологияҳои рақамӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон иттилоъ додааст. ба гуфтаи ӯ, бо мақсади пешниҳоди рақамии хизматрасониҳои давлатӣ, низоми ҳамгироии иттилоотию байниидоравӣ таҳия шуда, дар заминаи он портали ягонаи хизматрасониҳо хизмат е-ҳукумати ҷӣ амал мекунад. Инчунин бо ҷалби мутахассисони соҳаи барномасозӣ дар идораҳо низоми ягонаи гардиши ҳуҷҷатҳои электронӣ низ татбиқ карда шудааст, ки ба суратбахши коргузорӣ ва кам шудани коғазбозӣ мусоидат мекунад. Пардипен ҳаб ҳангоми дардисар, дарди буғум ва дандонҳо тавсия дода мешавад. Пардипен аз ширкати Вегафарм. Пардипен ҳабро аз дорухонаҳо пурсон шавед.